Ҳамо духтаре гуфтесагӣ чӣ шид? Э, вай нашид. Ҳамеха гап задум, гап задум, подводить кард, рафт. Э, подводить кард бугу. Хай, духтароро зирара чӣ мекунӣ? Ҳамин қачон як соат гап мезанӣ, тамом. Ҳамин медонанд, ки аксаи мо бӯи пул намеояд ку, қати мо гап намезананд. Э, чӣ кор мек ва шикамме. Шикамдард шидӣ? Э, не, охи, шикамдард не, ай ӯ фикр мекард, ки ту нестай, ай гишнагира шикамдард кардеста. Андаки шикамам ганда гӯш нашид. Турам гӯш нашида? Ҳамаш инами коро, ҳамаш ай бина Мурод ай. Мурод буд. Мурод? Э, Мурод, иҷа биё. Э, бача, та худ намекунӣ, ягон чи намекунӣ бихӯрӣ? Э, киҷода мегарди, навбати худата. О, ҳеҷ нест, чанд худ кунам? Чӣ хеле чӣ нест? О, продукта тамом шуда. Чӣ хеле тамом мешавад? Продукта тамом шуда? Ӯ рӯза харида будем ҳамаи чира. Хай, чӣ хел мекунем? Ман як ролтон дорам, худо мехӯрам. Як дона дорӣ? Як дона ролтон дорам, ин аста. И киҷо шид ролтони ман? Ин аста ролтон. Ина ман як дона ролтон дорам, худам тоқ мехӯрам. Ҳай, биё, хай, тоқа нахӯр. Ҳол шикамдардам гуфтӣ, ман ҳамдарди туем. Якҷоя бихӯрем охи. Якҷоя? О, ҳами як ролтона 40 қаландар хӯрда. О, гапи роста. Дин ҳами декан гуфт, ҳами вақти ҳозира як ролтон се студента баса. Як ролтон се студента баса? О, биё, хай, якҷоя бихӯрем. Бародарӣ баробарӣ мега. Майла, ҳамин майла, хай. Ма ҳамира тарк кард, на худ ми як ролтон айшон боло будам. Эй, гапи дигар ки. Ҳар сирон мешинем, мехӯрем. Ҳаво хунукай. Ягон зонтик бигирам, мегум. Бо тар нашем ки шарманда шем. Дузӣ карданда ку шарманда нашидем. Таршиданда ай куҷо шарманда мешем. Хай, биё, ҳарчи бодо бод. Ҳамин бега даимо шуштагӣ будам, баъд як духтарак биромад даимо, навистамаш, гуфтам: «Дар куҷо мехонӣ?» Баъд ӯ гуфт, ки ман дар донишгоҳи Славянский мехонам, дар донишгоҳи Славянский мехонам, гуфт. Баъд мара пурсид, гуфт, ки шумо дар куҷо мехонед? Ба манам гуфтам: «Э, манам ничего нестам, дар донишгоҳи миллӣ мехонам», гуфтам. Баъд пага саҳар шид, дарс рафтам, қатъиам духтаре ки гап зададум, қатиш рӯпарӯ задум. Охи, чӣ хеле шуд ки қатъиам. Не, ки ба ҳами гапу дина дари коллеҷ биромадам, ҳами овозҳои духтаро омадеса. Яки қафор нигоҳ мекунам, чор панҷ духтар омадеса. Панҷ духтар қафои ту? Хай. Омадеса. Ба 10 метр, 20 метр рафтам, бо омадеса. Яки фахр кардам, ба ҳамин либосҳоро туғрӣ кардам, ёқаро туғрӣ кардам, прическа ису буд, исуш кардам, бо рафтесту фахр кардам. Бо нигоҳ мекунам, бо омадеса, дар дастшон телефона. Ҳам хеле омадеста. Бо яке дар кисам даста задам, телефона буровардам, соата бинам гуфтум. Яке нигоҳ мекунам, точка доступом гирён буда. Ма фаҳмидум, ки ё ай хотири вайфай омадестам. Охи, ҳамин ба хотири вайфай қафои мо наён, дига хеле намеён. Э, як гап дар бораи ролтон. Э, бача, бира бинем. Э, бира. Ки боша? Ту бира. Чӣ боша, бира? Чӣ ма калоном? Хай, бира, ки илтимос, ту бира. Метарсам. Охи, мара метарсам, ага не. Э, ма касам, ман метарсам. Охи, шумо мара калон гуфтед, охи, калони ба ақл аст, на ба сину солу тану туш, ай? Не, ман намерам. Ман айнами ҷон мегум, не ки агар мада як проблема меша, ҳар ду ҷавоб мегим, мешавам. Мешавам, мешавам, ҷавоб мегим. Ки айда оҷа? Ҳеҷ кас нест. Пишак аст. Хай, яки пишак будай, анаки давом де.